Jabali Ibroni. Ягон беҳбудӣ аст? Ягон беҳбудӣ нест. Духтур мегӯяд ки гурдааш тамом кардааст. Гурдаи нав мондан дар кор. Барои гурдаи нав мондан маблағи калон лозим ки мо гурдаро аз хориҷа харидорӣ кунем. Русия бошагон ҳайронам. Дилам барои фарзандонам месӯзад. Дилам барои падару модараш месӯзад. Дилам барои зиндагии хубам месӯзад. Барои хушбахтиам месӯзад. Намедонам чӣ кор кунам. ҳайронам. Чӣ кор кунам модарҷон? Роҳ афтода нашав. Як ба хишта ворокани занг занем. Ягон бӯи умед буда нест. Ман як занг занам. Хонаам надорем ки ба фурӯш гузорем. Намедонам. эй худо. худоҷон ба оилаи ман шифо биде. салом акаҷон. хуб ҳастӣ? худоро шукр. чӣ гап аст? ягон беҳбудӣ аст? ягон беҳбудӣ нест ака. гурдаи нави иваз кардан дар кор. пул надорам. бонкам ба ман пул намедиҳад. хона ҳам надорам ки ба фурӯш гузорам. мошин ҳам надорам ака. намедонам чӣ кор кунам акаҷон. гӯш ки додарҷон, ягон майда зиқ нашав, ягон майда зиқиё накӯ. чанд қапуле ки дар духтур дар кор буд, ман ҳамаша рафтум додам. фаҳмидӣ? ман ба хотири фарзандои ту, ба хотири ту, ба хотири модар рафтам мошинам фурӯхтам. ман медонам бемодарӣ чӣ хел қин аст. ай буда ки ман бемодар калон шудам, сағира калон шудам. фаҳмидӣ додарҷон? ҳамаша ман мефаҳмам. модарҷон, зиқӣ накунед. раҳмати калон бачаҷон. саломат бошед. худованд аз ту розӣ бошад. илоҳи баракати фарзандота бинед. хок агери зар шавад. раҳмати калон бачаҷон.